салом дӯстон, имрӯз дар тақвим бо ранги сурх қайд гардида ҳамчун рӯзи модарон ҷашн гирифта мешавад. Аммо аслан модар ин фариштаест ки ҳар рӯзи худо ӯро мо эҳтиром мекунем ва дӯст медорем. бигзор очаҷонҳо каму ғамро набинанд. мо бошем ба пешниҳоди хабарҳо оғоз мекунем. дӯстон, лигаи чемпионҳо баргашт. моро бозии ҷавобии яккашниҳои интизор аст. ливерпул баъди ғалабаи боваринок дар Милан Интерро дар Энфилд пешвоз мегирад. шогирдони Симоне Инзаги дар бозии охири худ дар серия А ба дарвозаи рақиб 5 голи беҷавоб заданд. оё онҳо метавонанд дар Энфилд сенсатсия кунанд? Дар Мадрид моро бозии деринтизор байни Реал ва ПСЖ интизор аст. парижиҳо дар майдони худ натавонистанд ғалабаи калонро ба даст оранд. аз ин хотир мадридиҳо шанси баромадан ба якчорниҳоиро доранд. тамошои бозиҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар сафи Манчестер Юнайтед яке аз ситораҳои асосӣ Маркус Решфорд мебошад. бозингари ҷавони англиз ҳам дар дохили майдони сабзи футбол ва ҳам берун аз он нақши худро пайдо кардааст. ӯ бо сабаби эҳсонкорӣ ва корҳои хайрхоҳонаи худ ба доираи зиёди одамон шинос мебошад. баъд аз иштибоҳ дар задани пеналти дар финали чемпионати Аврупо кори Решфорд андаке бад шуд. бо сабаби фишор, танқид ва таҳдиду таҳқири зиёди мухлисон, Решфорд ба ҳолати ногувори равонӣ дучор гашт. дар рафти мавсим Маркус ҳамчунин осебам гирифт ки барои ба пуррагӣ нишон додани маҳоратҳои ӯ халал ворид намуд. баъд аз сиҳат гардиданашам вақти зиёди бозӣ ба ӯ дода намешавад. аз чунин ҷараёни кор Решфорд розӣ нест ва мехоҳад барои идомаи карьераи худ дастаи нав ҷӯяд. Маркус чун профессионали ҳақиқӣ бо МЮ муносибати хуб дорад. ӯ талоши шӯриш бардоштан ва ё бад кардани сармураббиро дар назди ҳамдастагонаш накардааст. аммо вақти ками бозӣ дар сафи девҳои сурх Решфордро водор мекунад ки клуби дигарро барои давоми корномааш пайдо кунад. дар худи Англия дастҳои зиёде ҳастанд ки метавонанд бо оғӯши гарм ва қубчаи маблағ Решфордро истиқбол гиранд. ҳамчунин аз хориҷи кишвар ҳам таваҷҷӯҳ ба ин бозингар зиёд аст. аз ҷумла Реал Мадрид ва Барселона маноқи худро ба ин футболбоз зоҳир намуданд. шартномаи кунунии ҳамлагари ҷавон бо дастаи шаҳри Манчестер то соли 2023 амал мекунад. гуфта мешавад ки дар тамдиди шартномаи ин футболбоз мушкилиҳо дида мешаванд. то ҳол дар ин масъала даста ва футболбоз пеш нарафтаанд ва аммо мавқеи ин футболбоз дар дастаи Манчестер Юнайтед аз сармураббии нави манчестериҳо вобаста хоҳад буд. айни ҳол Эрик Тен Хаг ва Почеттино ду номзади асосӣ ба курсии сармураббигии девҳои сурх маҳсуб мешаванд. арзиши ӯ дар бозор 85 миллион евро гуфта мешавад. зери роҳбарии Рагник бозии МЮ нарафта истодааст ва ин таъсири худро ба бозии Решфорд ҳам гузошт. аммо ман бар ин андеша ҳастам ки фаъолияти берун аз футболӣ бигзор ин бисёрам амали некам буд, сабаби асосӣ аз футбол дур шудани Решфорд гардид. диққати худро ба дигарчи равона кард, аммо бозингари хеле хуб буд. бозии мунтахабҳои Русия ва Полша метавонад баргузор шавад. дар ин масъала то ҳол норӯшаниҳо хело зиёд ҳастанд. ҳарчанд ФИФА ва УЕФА дастҳои футболии Русияро аз ҳаққи ширкат дар ҳамаи мусобиқаҳо маҳрумам карда бошад, то ҳол маълум нест ки онҳо ин қарорро ҷиддӣ гирифтанд ё ин ки не. сарварони футбол аз Полша ишора карданд ки ФИФА дар бораи баргузор шудан ё нашудани ин бозӣ ҳеҷ хабаре надоданд. яъне ФИФА ба ҷаҳониён мегӯяд ки Русия дар ягон мусобиқа иштирок нахоҳад кард, аммо ба мунтахабе ки бояд бо русо бозӣ кунад ба онҳо ҳеҷ чиз намегӯяд. дар ин мавзӯъ хабари нав пайдо шуд. тибқи маълумотҳо ФИФА вариантҳои баргузор кардани бозии дастҳои Полша ва Русияро дар плей-оффи чемпионати ҷаҳон ҷустуҷӯ дорад. гуфта мешавад ки ин бозиро ФИФА метавонад моҳи июн баргузор намояд. ин ниҳоди футболӣ баъд аз қарори маҳрум кардани Русия ба андешаи фурӯ рафт ки ин барои футболи ҷаҳонӣ метавонад таъсири бад дошта бошад. мунтахабҳои дигар барои бар ҳолати ногувор мондани рақиб Русияро мисол оварда ба ФИФА метавонанд муроҷиат кунанд. аслан чунин қарори ФИФАро аз ҷиҳати мантиқӣ метавон дуруст арзёбӣ кард. то моҳи июн вазъият дар саҳнаи сиёсӣ шояд хеле беҳтар шавад ва барои баргузории ин рақобат имконияти хуб бошад. гап сари Полша ҳам меравад. мунтахаби ин тим аз бозӣ бо русо даст кашид. агар ФИФА ин бозиро баргузор кунаду Полша бо русо ба майдон наоянд, пас ба полшагиҳо мағлубияти техникӣ дода мешавад. таърих чунин ҳолатҳоро зиёд ба хотир дорад. барои мисол мунтахаби СССР ба бозӣ бо Чили нарафт. дар натиҷа ба Иттиҳоди Шӯравӣ мағлубияти техникӣ дода шуд.
рафтани легионерон аз кишвари Русия хабари нав нест. баъд аз ҳодисаҳои Украина қисми зиёди легионерон аз дастаҳои кишвари Русия рафтанд. аз Зенит, Сочи, Краснодар, Ахмат ва дастаҳои дигар футболбозони хориҷӣ шартномаҳои худро қатъ карданд. бештар аз Русия бозингарон ва мутахассисони украинӣ ва аврупоӣ рафтанд. фифа барои рафтани дигарон ҳам шароити мусоид фароҳам овард. созмони байналмилалии футбол қароре баровард ки тибқи он легионерони чемпионати футболи Русия метавонанд шартномаҳои худро яктарафа бо дастаҳои русӣ қатъ кунанд. яъне ҳатто агар клубҳои Русия розиам набошанд, футболбозон бемалол метавонанд падруд гуфта дарро аз он тараф пушанд. метавонанд ҳатто падрудам нагуфта раванд. акнун бисёриҳо ба суоле дода мешаванд ки кадоме аз футболбозон ба ваъдаи худ вафо мекунанд. аксари бозингарони дастаҳои беҳтарини Русия ваъда доданд ки аз ин кишвар нахоҳанд рафт. дурӯғу рости онҳо маълум хоҳад шуд. Зенит метавонад аз ин чиз таъсири бисёр бад гирад. беҳтарин бозингарони ин тим Малком ва Клаудино метавонанд бепул аз сафи петербургиё раванд. дар баробари ин чандин дастаҳои дигар ҳам метавонанд легионерони худро аз даст бидиҳанд. фифа ба чунин легионерон иҷоза медиҳад ки бо дастаҳои дигар то 3 июни соли ҷорӣ ба ҳайси агенти озод шартнома банданд. новобаста ба маҳкам будани равзанаи трансферӣ клубҳо метавонанд легионерони дастаҳои Русияро ҷалб кунанд, лекин ин дастаҳо танҳо имкони даъват кардани ду бозингарро доранд. шартномаи бозингарони Украина ба таври автоматӣ қатъ гашта буд. ҷолиб ин ки бозингарони шаҳрвандони Русия дошта ба мисли Марио Фернандес ва Гильермо метавонанд думро худа кунанд, чунки акнун пули русӣ дигар қурб надорад. барселона дар талоши пурқувват кардани хатти дифои худ мебошад. хабари пайдо шуд ки каталониҳо дар равзанаи хариду фурӯши бозингарон метавонанд ҳимоятгари марказии дастаи Наполи Калиду Кулибалиро бихаранд. дар равзанаи зимистона таваҷҷӯҳ ба ин футболбоз аз дастаҳои дигар буд ва аммо Кулибали дар сомонаҳои иҷтимоӣ ишора карда буд ки аз Наполи ба ҳеҷ куҷо намеравад. дар барселона айни ҳол Рональд Араухо ба лидери хатти дифоъ мубаддал шуда истодааст. гап сари он меравад ки бояд шартномаи ӯ тамдид шавад. худи ӯ ҳам зидди идомаи бозӣ дар сафи каталониҳо нест, аммо дар баробари ин ӯ муқобили гузаштан ба дастаҳои дигар ҳам нест. барселона дар масъалаи тамдиди шартномаи Араухо ба пешравиҳо ноил шудааст. дар ин бора хабаргузориҳои каталонӣ мегӯянд варианти харидории Кулибали дар ҳолати асосӣ мешавад ки агар Араухо қарордодашро бо каталониҳо тамдид накунад. Наполи бошад дар навбати худ ҳамаи талошҳоро барои нигоҳ доштани ҳимоятгари асосии худ анҷом медиҳад. шартномаи ӯ то соли 2023 амал мекунад. барса ягона дастае нест ки ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ дорад. дастаҳои кишвари Англия борҳо кӯшиши ҷалби дифоъгари сенегалиро карданд. Манчестер Юнайтед замони ӯро хариданӣ буд, вале пасон Магуайрро интихоб кард. ҳамагон медонанд ки ин интихоби нодуруст буд. ба ҳамин тавон дӯстон боре дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.